алгоритми иҷро намудани тазриқи даруни пӯстӣ. тайёр намудани бемор. ба бемор мақсади амалиётро фаҳмонида, розигии ӯро гирифтан лозим аст. беморро ба кат хобонида ё шинонида, ҳарду дасташро муоина кардан лозим. ба зери оринҷи бемор болиштак гузоштан лозим аст. тайёр намудани сӯзандору. дастҳоятонро пок ва безарар гардонед. муҳлати истифодабарӣ ва ҳавоногузар будани бастаи сӯзандоруро аз назар гузаронед. бастаро кушоед. сӯзандоруро ба зарфи тамизшуда гузоред. муҳлати истифодабарӣ, ҳавоногузар будани бастаи сӯзандору, номгӯ ва вояи доруро аз назар гузаронед. ампуларо бо пахтаи ба спирт тар карда шуда тамиз карда кушоед. ба даруни сӯзандору миқдори зарурии доруро пур кунед. ҳавои онро бароред ва сӯзандоруро ба зарфи тамизшуда гузоред. коркарди ҷойи тазриқ. дастпӯшакҳоро пӯшед. коркарди ҷойи тазриқ. дастпӯшакҳоро пӯшед. ҷойи тазриқро бо ду пахтаи дар спирт тар карда шуда, бо пахтаи якум дар масоҳати 10 ба 10 сантиметр аз поён ба боло ва бо пахтаи дуюм ҷойи тазриқро аз поён ба боло тамиз намуда, то хуш шудани пӯст интизор шавед. сӯзандоруро ба дасти рост дар шакли амудӣ дошта, сарпӯшакро аз сӯзан гиред. гузарогии сӯзан ва мавҷуд набудани ҳаворо дар сӯзандору санҷед. пунксияи пӯст. бо дасти чап пӯсти ҷойи тазриқро таранг нигоҳ доред. ба даруни пӯст нӯги сӯзанро дар ҳолати буриши он ба боло нигаронида шуда ба таври мувозӣ ворид намоед. ворид намудани дору. бо ангушти калони дасти чап ба поршени сӯзандору оҳиста фишор оварда, доруро ворид намоед. баъди гузарондани дору, сӯзанро бароварда, пахтаи спиртнокро бидуни фишор ба ҷойи тазриқшуда пахш намоед. ба охир расониндани амалиёт. агар ҳолати бемор хуб бошад, пахтаро аз ҷойи тазриқ гиред ва беморро гусел намоед. ба сарпӯшак даст нарасонида, онро ба сӯзан пӯшонед. сӯзанро ба даруни қуттии махсус партоед.